он рейси Казан Душанберо ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш карда наметавонам, барои он ки дар ҳамон рейс дар самолёт дар баландии чанд ҳазор километр ман ба панически атака рӯбарӯ шудам. Ин аввалин бор буд дар умри ман ва як ҳолате ҳаст ки касоне ки ба ин ҳамла, ба ин панически атака, яъне ин ба тоҷикияш ҳамлаи тарс воҳима мешавад, агар ки як бор рӯбарӯ шуда бошанд ҳозир мефаҳманд ман чиро дар назар дорам. Он як ҳолате ҳаст ки ба сухан ҳатто баён карда намешавад, яъне як хел тарсу ҳаросу як хел воҳима зер мекунад ки фикр мекунӣ ҳозир дилам аз задан мемонад ё ки нафасам тангӣ мекунад ё ки ҳозир ҷонам мебарояд. Хеле як ҳолати безеб аст, хеле воҳимаи зиёд аст ва ман стюардессаро ба назди худам ҷиғ задам, об пурсидам, хай як хел карда ба Тоҷикистон расидам ва баъд аз 2 ҳафта вақте ки бо баргаштам Казан, бо ҳамихел шудам дар самолёт ва ҳамин сабаб шуд ки ман як қариби 2 сол дигар ҳеҷ ҷо сафар накардам аз ҳамин тарс. Вале баъд боз маҷбур шудам ба Москва бояд сафар мекардам. Сафари таъҷилӣ буд ва бо вай самолёт ва боз ҳамихел рӯбарӯ шудам ва фаҳмидам ки ин аллакай як чизе ҳаст ки маро дигар намегузорад. Ман ҳамеша ба ин чиз бояд қабул кунам ё зиндагӣ кунам ё ки ман намедонам бояд ягон роҳи ҳаллашро пайдо кунам. Ҳарчанд ки худамам мутахассис будам, лекин то ин вақт ба ягон мутахассис дар бораи панически атака муроҷиат кардагӣ набудам. Хеле самостоятельно худам кор кардам ва аз ҳамин панически атака ман пурра раҳо шудам. Барои ҳамин нафароне ки ҳамин ҳолати ман барои шумо шинос аст, ман шуморо мефаҳмам. Дар дарди худ танҳо намонед. Роҳи ҳал ҳаст. Роҳе ҳаст ки шумо метавонед озод зиндагӣ кунед. Панически атака баъзан вақтҳо масалан на фақат дар самолёту дар ягон ҷои сафар, ҳатто шумо дар хонаатон, дар назди фарзандонатон шидагиед, ҳамин чиз шуморо масалан зер мекунад. хуб занҳо мегӯянд ки ой зобам зер кард, оҳо дилам теза истодааст, хеле одамо зиёд анализ месупоранд, зиёд ӯзӣ мераванд, хеле зиёд гӯем ки вай мекунанд, ҳар рӯз дар ҳамин дари духтурхонаоанд. Ҳамихел яъне бештари ҳамоно ҳамин панически атака доранд, на касалҳои гӯем ки асосие ки ҳаст дар организмашон. Барои ҳамин мехоҳед аз ин ҳолат наҷот ёбед, ба личкаи ман нависед. Ман мутахассис ҳастам ки на танҳо дар китоб хондам ва таҷрибаи кори ба дигаронро дорам, ман ҳамчунин худамро аз ҳамин ҳолат берун овардагӣ ҳастам. Нависед, кор мекунед ва ин видеоро ҳатман ба касоне ки фикр мекунед ки онҳо ҳам ин мушкилро дорад фиристед. Шояд шумо сабаб шавед ки зиндагии касе осудаву ором шавад. Лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.